тоҷикистон дар шароити феълӣ вобаста ба таҳдиди вуруди коронавирус ба кишвар зарурати баста шудани марз бо узбекистонро намебинад. масъулини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон дар маросими пазируфтани кӯмакҳои маводҳои тиббии марбут ба ҷилавгирӣ аз коронавирус гуфтанд, тадбирҳои то имрӯз андешидаи мақомоти кишвар бо манзури вазъи сироятшавӣ ба коронавирус дар саросари ҷаҳон аст. аксар кишварҳои ҷаҳон ба чораҳои қатъӣ гузаштанд ки ин албатта фоидаи онҳо ба мо ҳам мерасад. яъне бисёри кишварҳои ҷаҳон сарҳадҳои худро бастанд ва рафту омади мусофирон кам шуд. тоҷикистон феълан дар феҳристи 20 кишваре боқӣ мемонад ки то имрӯз гирифторон ба коронавирус ошкор нашудааст. аммо бо дарёфти кӯмакҳои тиббӣ аз кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои мухталифи байналмилалӣ, захираи маводи зарурии тиббӣ ва тадбирҳои омодабош аз сӯи мақомоти беҳдоштиро дар мубориза бо коронавирус афзоиш медиҳад. албатта феълан ҷаҳон дар оғози хуруҷи коронавирус ҳам қарор надошта бошад, дар интиҳои он ҳам қарор надорад. мо мубориза бо ин маризиро кам намекунем. ҳарчи талоши мумкинро ба харҷ диҳем ки кишварҳои назири тоҷикистон ки ҳанӯз гирифторони ин маризӣ ошкор нашудааст, ҳамин тавр сироят нашуда боқӣ монанд. кӯмаки маводи тиббии юнисеф ба тоҷикистон дар ҳаҷми $50,000 амрикоӣ аз хилъату либосҳои махсуси якдафъаинаи тиббӣ, дастпӯшак ва пойпӯшҳои обногузар ва дигар маводи беҳдоштӣ иборат буд. ин кӯмакро ҳукумати Швейтсария сармоягузорӣ кардааст. сар аз 1 феврал то 4 март дар тоҷикистон 1603 нафар ба карантин фаро гирифта ва 1280 нафари онҳо пас аз 14 рӯз рухсат шуда, ҳоло 323 нафари онҳо бо шумули шаҳрвандони хориҷӣ дар бемористонҳои сироятӣ таҳти назорати табибон қарор доранд.